Тоухона Продакшн представляет. Салом. Чизе гуфтанӣ бидӣ? Пул дар кора. Уф, бо чӣ ба қутингеска? охи ягон либос надорам. Ай шармтиҷи ягон чӣ бихарам? Ту сер намекунӣ, зайбат кардӣ. Ай пиши ту уже кисаи чапу май, кисаи росту қарз дора. Ротасиё наку? Охи ман суме надорам ки кафан бихарам бимрам. охи ма да сум дар кора ягон чӣ бихарам? Пулои пешараканӣ? Тамом шид. Бала. Эконом кардам, эконом. Ту ҳамун 100 сомони 2 моҳ пеш додагӣ ма чо кардӣ? Ма дугоном да ташкилӣ кардам. Чо кардӣ? Ташкилӣ? охи ма задаги Лайло будам, ҳичра намедонистам. Ту паҳад медонӣ ай бепулира кулух мековем куна тоза кунӣ. охи сум дар кора. Бира мӯи сарта ҷугиё да фурӯш. ё бите ягон сум ё беарус мемонӣ. Анде айн панҷагил қатӣ мест. ҳамин ҳунар надори арус нақапен. Ай охи онингеске? Ман рафтам. куҷо мерав? Кунисиям ауксионда мемонам. Бачо кун тайёра, шумо тайёраем биё кунисиям. I got broads in Atlanta. Just to throw me in the family. Подписаться, когда больше крутой баном. ту фикр намекунӣ дер шидест? Куҷо дер шидест? Паҳад берун аби рӯшана. Ё ту тарсидест ки торик шава намебинанад? барои вай не мақсад ки ҳози сезони туй сар шида ҳамаи дигарша гирифтесан туй кардесан. ҳози бо карантина ӯ қаламрасхо намеша барои Во, чӣ хали сезони туй? Ман тра нафаҳмидам чӣ гуфтанӣ. Мақсад тагаоза? мақсад ки ман уже тайёрам. Намедонам рости гап карантина. Коро пеша рафтест, пул нест вообще. ман дар хона як духтарам отам гуфта ки ҳамаи туя ба кала мегирад. Ту серьёза гуфтесӣ ё ки шӯхӣ кардесӣ? охай отаи ман сухан кард гуфта бачаи ба дил табиёб тамому шайба. Ба нархи қалинга чӣ хе кунам? Ба кун платит кунам мешавад? қалинг наметӣ. Ё ҳама мали холаи ҳамакора коро димкола ягон чӣ када метонӣ? Пухта метонӣ? усташ ҳалай ту фақат рӯи ки хонагиёта. ҳамон хонатон куҷода буд? фаромӯш кардам. Panda. I got broads in Atlanta. Just to throw me in the family. Подписаться, когда больше крутой баном. Legacy. ман зиндагӣ сер шудам. Дану нахуй, бля. Yo, jabr kadi yor. Tarafe. Çaşım aftol. Jabr kadi lubr kadi yor. Jabr kadi libr kadi lubr kadi yor. Lavo şaf. Va o çayı. Игорь, братан, тоқатки қайдгаш будай. Матра дайҷа намепартом. Ту фақат нафас каш, чишмота напӯш. Ма ози иқайк дигаш мондай тамом меша ози ов. Бля, дафи дигар карсони саршувак ма меёрам ё ки кателе ки тораткина ки боби ма чота на.